барои президент раҳмон бӯстонсаройҳои нави нави президентӣ бунёд карда мешавад ки яке аз онҳо дар шаҳри қӯрғонтеппа ва дигаре дар шаҳри кӯлоб ҷойгир хоҳад шуд ҳукумати тоҷикистон оиди ташкил кардани корхонаи воҳиди давлатӣ бӯстонсарои президентӣ дар шаҳри қӯрғонтепа ва бӯстонсарои президентӣ дар шаҳри кӯлоб қарор қабул кард чӣ хеле ки оҷонсии иттилооти азия ps хабар дод дар ихтиёри таҳририят санаде ворид шудааст ки аз тарафи раиси давлат санаи 12 ноябри соли ҷорӣ ба имзо расидааст инчунин масъулияти таъсис додани муассисаро ба дастгоҳи президентӣ вогузор кард ки раисаш духтари раҳмон мебошад бояд қайд кард ки ғайр аз ҷойҳои дамгирии президент дар қаламрави кишвар боз як бӯстонсарои гаронбаҳои душанбе мавҷуд аст ки соли 2015 дар рейtiнgи top ten most beautiful presidential palaces in the world беҳтарин бӯстонсаройҳои президенти ҷойи дуввумро баъд аз қасри сафеди вашhингтон ишғол намудааст қасри миллати раҳмон ки сохтмонаш 8ат сол тӯл кашид зиёда аз 280 утоқ иборат буда ҳаҷми умумии майдонаш ба 9 ҳа000 метри квадратӣ баробар мебошад